ба иштирокчиёни конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо аз рӯи 7 хатсайр душанбе ҳисор, душанбе сиёма, душанбе ромид, душанбе норак, душанбе роғун ва душанбе сафедара сайёҳат ба мавзеъҳои таърихию фарҳангии мамлакат ташкил гардид. дар ин тадбир меҳмонон аз минтақаҳои стратегӣ ва ҳамсайёҳии тоҷикистон дида намуданд. баъди иштирок дар конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо меҳмонон ба маконҳои сайёҳии шаҳри ҳисор раҳсипор гардиданд. ҳайати эҷодии телевизиони Сафина дар ин сафар хатсайри шаҳри ҳисорро ҳамроҳӣ намуд. дар шаҳри ҳисор меҳмонону иштирокчиёни конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳоро роҳбарият ва сокинону фарҳангиёни шаҳр гарму самимӣ ва тоҷикона истиқбол намуданд. нахуст иштирокчиён аз макони таърихии шаҳр қалъаи ҳисор дидан карда ба ҳунару истеъдоди сокинони ин минтақаи таърихию сайёҳӣ баҳои арзанда доданд. онҳо аз ҷумла аз аскархона, қасри ҳоким, амфитеатр ва ҳавзу мавзеъҳои таърихӣ боздид карда бо таъриху фарҳанги 3000-солаи ҳисори шодмон шинос гардиданд. шеҳрозшоҳ шаҳрванди покистон ва корманди Созмони Милали Муттаҳид аст ки бори нахуст ба Тоҷикистон омада ба худ таассуроти нек гирифтааст. Assalamu alaikum from Pakistan. My name is Shiraz Ali. Assalamu alaikum. Man az Pakistan mebasham. Nomi man Shiraz Shah hast va man dar Sozmoni Milali Muttahid kor mekunam. Dar Tojikiston omadam az tabiati Tojikiston az joyhoyi tarixi imruz didan namudam va ba joyi omadam ki tarixi ziyoda az 3000 sol dorad va baroyi Tojikiston minadori kheshro bayon mekunam. Tashakkur baroyi chunin mehmonnawozi baroyi chunin paziroyi. Tajikistan for all the hospitality they provided. Thank you. баъди боздид аз қалъаи ҳисор меҳмонон аз мамнунгоҳи таърихию фарҳангии ин гӯшаи Тоҷикистон ки дар он нигораҳои бештар аз 6-7 сола нигоҳ дошта шудааст боздид намуданд. бештари ёдгориҳои ин мавзеъ мутааллиқ ба мардуми ҳисори шодмонанд ки бар асари тадқиқотҳои археологӣ аз ҳамин қалъа ёфт шудаанд. ҳамчунин дар ин ҷо намунаи намоиши ҳунарҳои мардумӣ дар шакли амалия ба маърази дид гузошта шуд ки боиси қабули ҳозирин гардиданд. ҳозирин асоси ин вохӯрию мулоқот ва аз ҳама муҳим муттаҳидии давлатҳо ва устувории дӯстии бародариро аз ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати ташкил ва баргузор намудани конфронсҳои сатҳи байналмилалӣ маънидод карда иқдоми мазкурро барои дӯстию бародарии миллатҳо ва бартараф кардани проблемаҳои глобалӣ арзишманд арзёбӣ намуданд. давоми чанд соли охир бо шарофати аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҷонибдорӣ ёфтани tashabbusҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба обу иқлим пойтахти тоҷикон шаҳри Душанбе ба маркази баргузории чорабиниҳои байналмилалӣ сиёсию илмӣ ва фарҳангӣ табдил ёфтааст. дар ин чорабиниҳои сатҳи баланд ҷамъ омадани намояндагони давлатҳои ҷаҳон дар шаҳри Душанбе ва мавриди баррасӣ қарор гирифтани мушкилоти аҳли башар дар самти обу иқлим дар баробари боло бурдани нуфузи ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ инчунин барои ҷалби сайёҳони хориҷӣ замина мегузорад. дар идома иштирокчиёни конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо инчунин аз маҷмӯаи фароғатӣ ва хизматрасонии шаршара боздид намуданд ва бо ҳамин нимаи дуюми рӯз сафари меҳмонон дар шаҳри ҳисор ба анҷом расид.